ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷи. дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд мошинои наву рӯӣ карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар охали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марҳамат сурат маълумотша дар WhatsApp, имо, крамода рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза мо дар рӯй кардан мошиное ки мо номбар мекунем ва пешкаштон мекунем. номерошона ҳар як кадомаша бо ҳарфҳои зард дар экран мемонем. метавонем ки ҳар як кадомашда кадомеш ки маъқул занг занем. дар имза навор ҳастай Opel Caravan рӯй кардан ки бо нархҳои арзон ҳастай. Daewoo Lambo ҳастай ки мошинаи боркаш ҳастай ки бо нархи арзон ҳастай. Toyota Camry 2 ҳастай бо нархи 68000 сомон ҳастай ки нархи арзон катем ҳастай. Daewoo Nexi бо нархи арзон дӯстони азиз. Toyota Corolla 1 ҳастай бо нархи арзон ва ҳастай трактораи беларуска фурӯшӣ ҳастай ва ҳастай Opel Citan бо нархи арзон. Opel Astra соли 2000 ва Mercedes сечкаи объёмники элегант дӯстони азиз ва ҳастай Opel Hatchback бо нархи арзон ҳастай. Opel Vectra ҳастай дӯстони азиз ва дигар навъ маркаи мошина ҳастанд ки бо нархи арзон мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем ва курси имза 120 мегзарем ба қисми мошинаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, пешаи наворо сар кардан якта компания хубро ба шумо тавсия метавонем. Компания Пересечения Граница ҳастай ки компания акаи Парвиз таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд дӯстони азиз ки оптикоришон нағз ва мошинашон мошинаи комфортни замонавие. шуморо аз территорияи Москва, Московская област, территорияи метро, садовод, аэропорт гирифта ба самти Қазоқистон соқ саломат бурда меоранд. инчунин ба забони узбекиро ҳам медонанд, забони урусиро ва забони тоҷикиро дӯстони азиз ва мақсад ки айноми канали мо агар гап занем ба шумо арзон мекунанд ва ҳар рӯз рейс доранд. одами бовариё каса мо ҳар каса тавсия наметавонем. компания акаи Парвиз компания боваринок метавонем ки маълумотои пурраша гирем ва инчунин дар ҳуҷҷатҳои шумо агар камбудӣ боша бо мақсад ки ёрдами худшона мерасонем метавонем ки ҳар рақамошона занг занем, ҳар рақамошона WhatsApp баса ман ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастай ки срочнаи Daewoo Lambo ҳастай ки мошинаи боркаш Daewoo Lambo беҳтарин ҳолат. соли барои 2006 сол ҳастай ки сӯҳишфурӯш газай коробкаш механикаи ҳолати мошини баъдурон беҳтарин мошин хеле ки даст як одам гашта мошин мегӯяд беҳтарин ҳолата ягон камбудӣ надорад. салон тоза, баллон нав дӯстони азиз. ҳуҷҷатош буд шуда гай номерош транзит алиш намешавад дӯстони азиз. камтар арзон мекунем мегӯяд срочна сундар кунем. нархи мошина мегӯяд 48000 гуфтесиам бо арзон мешавад ва мошина яъни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҳамадони дӯстони азиз. 2006 сола ҳама ҷош кор мекунад. салон тозака, кузов тоза, мошин беҳтарин ҳолат дар мошин хеле ҳоли бисёр хеле гаштагӣ нест, тозака. хоб промои рақамҳои Россия дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад ва рақамҳошон 24 соат кор мекунад. мошин дар ҳамадонӣ нархиш 48 муомила дорад. фақат илтимос одамони харидори аниқ беҳуда мегӯяд нороҳат накунен, фақат суми наличкати камтар арзон мешавад. хоб кадоме шумо дар ки мошинча ки маъқул аст марҳамат занг занед маълумотша гирем. мегзарем ба девюм мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс аст баъдурон ки сечка объёмния беҳтарин ҳолатай срочна. соли 1998 ҳастай ки сӯҳишфурӯш газ бензина объём мотораш 2.8 литра коробкаш автоматай ҳолати мошини баъдурон беҳтарин мошин 4 та баллон пачка дискови рамашка дӯстони азиз. светои навхарӣ сиёҳи асфалтни. салон тоза, кондитсионер, электропакет опшини мошина ва намуд комфорта дорад. нархи мошина мегӯяд срочна 80 та мегӯем бо арзон мегӯяд мекунем. мошина яъни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе тоқа суми холияй. дӯстони азиз, мошинча мегӯяд бениҳоят мегӯяд тоза ҳамин шарда гаштага кадоме ки сечка объёмни харе ки зур аст нархиш мошин 80 та бо муомила мешавад дӯстони азиз элегант. оиди мошин шумо агар маълумоти зиёдӣ хоҳед агар фаҳмида шумо дар ҳамин рақамҳои поёмода мегафон аст занг занед дар WhatsApp-шон маълумоти пурраша гиред. фақат суми холи алиш палиш намешавад ва фақат одамони харидоро мегӯяд занг занед. марҳамат дигар маълумотша гирен ва шахсоне ки мошини фурӯшӣ доред ки хона, замин, квартира хоҳем ки дар реклама монанда марҳамат рақамҳои барои реклама кардан 885 12 20 20 WhatsApp, имо, Telegram пайваст дорем. чизе ки барои фурӯшӣ боша марҳамат рӯй кунем мо реклама эълонда мемонем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастай ки дар кузови Caravan ҳастай ки умверса светои бутулка беҳтарин ҳолат. соли барои 1997 ҳастай ки сӯҳишфурӯш бензини холия объём мотори 1.6 литра коробкаш механика сайстари мошини баъдурон беҳтаринай. мошин кондитсионер дорад, кондитсионер дорад, чихолакҳои нав задаги потолок нав, баллоншам ҳолати поя дӯстони азиз ва салоншам тоза ки ягон сарапида надорад. мошин
тоқа бензини холӣ кардагашта газ задагӣ нест ягон бур. мошин ба ҳам хотир ки арзанда нархаш 38 бо камтар арзон мешавад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бухтар. дар дӯстон мошин арзанда мега мошин тоза аст. нархш 38 бо номила дорад. оид ами Opel Caravan шумо агар маълумоти зиёдӣ хоҳед агар фаҳмидан прамои рақамҳои билайн дастӣ 30 ахираш кор мекунад, WhatsApp ҳам дорад ва дуюмаш рақамҳои TCL ахираш 75 ишта WhatsApp дорад. қадамтон ки мехарен сумми наличкати бо арзонтар мешавад. 97 сола бензини холӣ консерндор мошин беҳтарин ҳолат марамат занг занем. ва дӯстони азиз қадамтон ки дар ҳамин навори мо агар мошини маҳқулӣ ки наёфта бошед дар комментария мо нависед ки чӣ хеле мошин ба шумо лозим аст. мо дар видео оянда ҷудо карда барои шумо пешкаш мекунем. шумо ҳам лайкер аз ин фаромӯш накунед, наворро то охираш тамошо кунед ва имконият бошад силкаи навори моро падилшаш кунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Astra J ҳастае ки дар кузофи хечбека соли 2006 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензин объем мотораш 1.6 литри простой коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега кондитсионер мега дорад, фақат ки фреонша мега пур мекунем. ҳуҷҷатош мега нав кардагӣ аст. камтар кузовша мега кор дора мекунад. намедонам ки ҷош дӯстони азиз салоншам тозака электропакет ва дигар навъи комфорто. нархи мошина мега 45000 мегем бо арзон мега мекунем. мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. камтара мега дӯстони азиз кор дошта хай 1 сола ҳуҷҷат ва кондитсионер моториш простой. оидами Astra J дӯстони азиз шумо агар маълумоти зиёдӣ хоҳед агар шумо харидор ки бошед занг занем ба шумо маша фаҳмода медиҳам ва арзона мекунам. ва кадоме ки мошини фурӯшӣ дорад, хона дорад, замин дорад, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот хоҳад ки реклама мондан, марамад рақамҳои барои мақсад ки реклама танҳо WhatsApp 885 12 25 WhatsApp имо Telegram дорад, метавонед ки сурат маълумотша рӯй кунед. ва хоҳиш мекунам ки лайкаи бепул аз ин фаромӯш накунед, наворро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки Opel Vectra A срочна. соли 2006-1995 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензина объем мотори 1.6 литра коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега соза 4 балони ҳолати корӣ калпак ва светои намхелӣ салоншам тозака хайр аз худша нагуфта бухтон маълумотша мегирем. нархи мошина мега 17000 сомон гуфтесиам бо арзон мешавад. мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Кулобда. 17000 сомон аст дӯстони азиз. 95 сол Opel Vectra A чихеле ки дар комментария бисёр хоҳиш кардем. мошин дар шаҳри Кулоба. агар ки шумо харидори аниқ ки бошед занг занем маълумотои пурраша гирем ва рақамошон аст Вавилон. метавонед занг занем маълумотша гирем. дӯстони азиз бозам мегӯям ки дар ҳамин навори мо кадомтон агар мошини маҳқулитона наёфта бошем дар комментария нависед кадом маркаи мошини то кадом соат то чанд сомона аз куҷо. мо кӯшиш мекунем ки дар видеои оянда ҷудо карда барои шумо пешкаш. шумо ҳам лайк аз ин наворро тамошо кунед то охир. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Toyota Camry 2 ҳастае ки срочна бо нархи арзон камтар кор дорад. соли 2006-2008 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензина объем мотораш 2.4 литра коробкаш механика дӯстони азиз. коробкаш механикаи мақсади Camry механикаша. дӯстони азиз мошин мега созай мотор мега соз солона ҳуҷҷат дӯстони азиз ва утилизатсия мега дорад кондитсионер дорад. дӯстони азиз мошин камтар мега савдо мешавад, не ки камтар дига мега корам дорад. камтар кор дора мега намедонам чӣ кора, не ки илтимос мега фақат харидори аниқ. нархи мошин ҳамагӣ 68000 сомон аст. камтар мешавад арзон ва камтар кор дорад. алиш палиш не то кастуми хоҳӣ, фақат одамони харидори конкретнам беҳуда мега нораҳат накунед. мошин дар шаҳри Душанбе пойтахт 68 рақамош аст билайм. кадомтон ки мошини хари аниқ ки бошед марама занг занем маълумотоша мақсад ки асоибаш гирем. ва мошини арзон дар ин навор бисёр аст, метавонед ки то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ваз периори ҳастаи баъдрон ки срочна соли 2006-2008 солаи сӯзишвориш бензини холӣ объем моториш 1.7 литра коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега соза. дӯстони азиз документҳои мошин мега нав, мотор мега нав дӯстони азиз кардем, ходовой мега 100%, балон мега нав аст, фақат ки камтар краскаш мега дар автобус сохтагиҳои тамом дига маҷош мега 100%. нархи мошина мега 25000 гуфтесиам бо хай мақсад ки хутун бо мақсад мепурсед арзон шудан шав ва вариантҳои алиширам мега мебинем. нархи мошин 25000 аст. мошин дар шаҳри Душанбе. хоб рақамош аст мегафон. хай арзон ва ҳуҷҷат балон моторамаш нав буда. оиди ҳамин ваз периора шумо ягон маълумотои зиёдӣ хоҳед агар фаҳмидан фақат дар рақамҳои 907
41 та занг занед маълумотша гиред. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад Toyota Corolla 1 ҳастад ки сирочнай мақсад ки XL шаид дӯстони азиз. соли 2006-2007 сол аст. сӯзишвориш бензини хӯли, объем мотораш 1.8 литр, коробкаш автомат аст, сайсари мошин мегӯяд чоткай. мошин мегӯяд камтар мегӯяд дӯстони азиз, кор дора мегӯяд, не ки минус мекунем мегӯяд. Намедонам чӣ кор дошта бошад, камтар мегӯяд, кор дорад, минус мекунем, мошин мегӯяд такси гаштагӣ нест, фақат ҳам дуруни шарда гаштагӣ. Об дӯстони азиз мошини кондитсионер дорад дӯстони азиз, салонш ҳам тозаак, мошин мегӯяд идеални состояние. нархи мошина мегӯяд 65 та гуфтесам бо арзон мекунам, мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтарда. нархи мошини 65 та муомила дорад, кондитсионер, электропакет ва дигар намуд комфортҳо. хоб оиди мошин агар ягон маълумотҳои пурра хоҳед агар фаҳмидам, дар рақамҳои поёмда мега билайн аст, занг занед маълумотша гиред. бозам дӯстони азиз, бозам кӯшиш мекунем ки шумо дастгирӣ кунед, мақсад ки лайкҳоро занед ва чӣ мошине ки дар боша нависед мо пешкаш мекунем ва кадоме ки мошини фурӯшта дар WhatsApp рӯй кунад мо рекламада мемонем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia ҳастад ки срочнай соли 2006-1996 сӯзишвориш газ бензин. объем мотори 1.6 литр, коробкаш механикаи, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд як сола ки дар хона мегӯяд хоҳай мусоҳибшон дар Россия будае, мошин мегӯяд созае. дӯстони азиз, салонш ҳам тозаакай, мошинам хеле светой, нархи мошина мегӯяд 11 000 сомон гуфтесам бо арзон мегӯяд мекунем, мошин мегӯяд дар хона хоҳай транзитае. нархи мошин 11 000 ва қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Навда. бо мега арзон мешавад. Кадом то ки мехаред назанг занед маълумотҳои пурра ва аниқша аз рақамҳои поёда мегафон аст 6502 маълумотша гиред. кадоме ки мошин харид дар комментария нависа, мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. кадоме ки мисол мошин фурӯша дар WhatsApp мо рӯй кунад мо рекламада мемонем. мегзарем ба даҳум трактори фурӯшӣ. трактори фурӯшӣ ҳастад дӯстон ки қатъи пулук шай соли 2006-2010 сола трактори 82 беларусия намедонам трактор 82 гуфтага 2010 сол аст қатъи пулук шай. балонш пачкай, салонш тозакай, трактор мегӯяд идеални состояния мегӯяд соли 2010 ҳастад. нарша мегӯяд 120 000 мегӯем бо арзон мегӯяд мекунем ва айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Панҷда. хай трактор дар навор дар асоат хеле тозаак ҳастад. 120 та муомила ва савдо мегӯяд дорад. наметавонед ки рақамҳои поёмда ҳастад TCL маълумотша гиред. трактор айни ҳол дар ноҳияи Панҷда. қатъи пулукаш якҷоя мегӯяд, ҳамин нарх фурӯхта мешавад. бо кадоме ки агар харидори аниқ ки боша мегӯяд бо арзон мекунем, марамат дигар маълумоти пурраша аз рақамҳошон гирем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастад ки дар кузофи хечбек бо нархи 11 000 сомон ки срочна дӯстони азиз хай камтар кор доштае. мошин камтар вафқи кор электрикӣ дорад, чун мошин мегӯяд як моҳа мегӯяд дар хона хобай, дигар ҳамаҷош мегӯяд созай, хай краска праска балон малон ҳамаш навай мегӯяд, аккумулятор нав. соли мошин 1990 дӯстони азиз, соли мошин 90 ҳаст, бензини хӯлия, моториш 1.6 литр, коробкаш механикае. мошин мегӯяд дар хона мегӯяд айни ҳол мегӯяд дам гирифтеса, мақсад ки аккумуляториш мегӯяд навай, краскаш мегӯяд хай камтар краскаш безеб штаги ҳастае. хоба як чанд қайга ҳуҷҷат дорад. нархи мошина мегӯяд 11 000 сомон гуфтесам бо арзон мешавад. мошин мегӯяд ҷош вайрон мегӯяд дар хона хоба мегӯяд соҳибаш бо хехтон маълумотша мегирем ва айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Қумсанги дар дӯстони азиз 11 000 91 сол мошин хайнам хеле рақамҳои ҳисобшон аст TCL марамат дигар маълумоти пурраша гирем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастад ки дар кузофи седан срочна светои металликаи соли 2006-1990 ҳастад ки сӯзишвориш газ бензин. объем моториш 1.6 литр, коробкаш механикаи, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд созае. ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд 3 моҳи дигар мондагиат дӯстони азиз, 4 та калпак, 4 балони ҳолати корӣ. мошин мегӯяд состояние зурай, фақат ин парогҳои поён шуд камтар кор дошта, хай парога буда, дидеса дар навор. ҳамиша мегӯяд дигар маш созае. нархи мошина мегӯяд 15 000 сомон гуфтесам бо хай акка намедонам чанд арзон мешавад. мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисорда. 15 000 муомила дорад. рақамҳои TCL ҳисобшон марамат занг занед ва кадоме ки мошини фурӯшӣ дорад, хона, замин, квартира рӯйка дар болои буда дар WhatsApp мо реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо то видео.